замони онро операҳои собун мегуфтанд. бо онҳо мағзшӯӣ мекарданд. ҳоло онҳоро сериал меноманд, ки ҳеҷ фарқе надорад. Игорь Петрович Карпов, олим, адабиётшиноси Иттиҳоди Шӯравӣ, доктори илм, профессор. шумо бо ин фикр розӣ ҳастед? тамошои сериалҳо ба мо чӣ медиҳад ва чӣ мегирад? салом дӯстони гиромӣ, дарсҳои киношиносиро идома медиҳем. ин навбат аз бурду бохти силсила филмҳо, яъне сериалҳо қисса мекунем. сериали хуб воситаи хуби вақтгузаронӣ аст. агар шумо роҳи беҳтари сарф кардани вақти худро надошта бошед, шумо бо ин андеша розӣ ҳастед? новобаста аз посухатон бар ҳар сурат биёед барои худ муайян кунем. шумо пас аз рӯзи кории тӯлонӣ ниҳоят дар рӯ барои телевизор қарор мегиред ва ё ба телефону компютери худ саргарм мешавед. тасмиматон ин аст ки силсила филми наверо ки шиносон дар бораи он қисса мекунанд тамошо намоед. пас аз тамошои чанд қисмати филм то нисфи шаб ниҳоят вобастагӣ пайдо мекунед. бо вуҷуди ин қарор мекунед ки то як саҳнаи дигарро тамошо кунед, ҳарчанд имкон дорад ки субҳи рӯзи дигар ба кор дер монед ва ё хастаю беҳол шавед. бо шарофати интернет мо ба садҳо силсила филмҳои гуногун дастрасӣ дорем ва метавонем ҳамаро дар як нишаст комилан ройгон тамошо кунем. шумо чӣ фикр доред? оё чунин имконият хуб аст? тамошои ройгони филмҳое ки бо сарфи маблағҳои зиёд рӯи экран омадаанд, оё ба мо мувофиқанд? биёед ба омор назар афканем ки одамон чӣ қадари умри худро ба тамошои барномаҳои шабакаҳои гуногуни телевизионӣ сарф мекунанд. тибқи як назарсанҷии бюрои омори меҳнати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, як амрикоӣ дар як рӯз тақрибан 2.7 соатро барои тамошои телевизор сарф мекунад, ки дар як ҳафта тақрибан 20 соатро ташкил медиҳад. дар робита ба шумораи тамошобинон, як назарсанҷии Netflix нишон дод, ки 61% корбарон дар як нишаст мунтазам аз 2 то 6 қисмати сериалҳои телевизиониро тамошо мекунанд. ҳоло биёед сари мавзӯи асосӣ баргардем ва ҷабҳаҳои мусбат ва манфии силсила филмҳоро баррасӣ намоем. пас ҷабҳаҳои манфии онҳо кадомҳоянд? вобастагӣ. сир нест ки силсила филмҳо аз рӯи усули маъмули интизор намудани бинанда барои дидани идомаи сюжет сохта мешавад. баъзан худи одамон пай намебаранд ки сюжа печида шудааст ва онҳо мехоҳанд ки ҳарчӣ зудтар интиҳои сюжаро фаҳманд ва донанд ки тақдири қаҳрамонҳои дӯстдоштаашон чӣ мешавад. аммо афсӯс ки ин интизорӣ хеле тӯл мекашад. шумо гоҳо тамоми вақти холии худро ба тамошои филмҳо ва сериалҳо сарф мекунед ва маъмулан дигар чизҳои муҳими ҳаётро фаромӯш мекунед. ҳатто дӯстон, оила, кор ва ё мактаб аз ёдатон меравад. ҳамчунин одамоне ки гирифтори силсила филмҳо мешаванд, дар ҳаёти воқеӣ каман дар кам мушкилотро қабул ва ҳал карда метавонанд. беҳудагӯӣ. ба ғайр аз ҳолатҳои ангушшумор, аксари маврид дар сериалҳои иттилооти лозима хеле кам манзур мешавад. силсила филмҳо бештари маврид хусусияти фароғатӣ дорад. ин дар назари аввал бад нест, аммо вақти сарфшуда ва манфиати гирифташуда ба ҳамдигар мутобиқат намекунанд. аз ин нуқтаи назар, ин яке аз ҷиҳатҳои манфии силсила филмҳо бефоида гузаронидани вақт аст. кашолкорӣ. маълум ки сериалҳо аудитория ё худ мухотаби худро доранд ва онҳо даромад меоранд. аз ин лиҳоз ба зудӣ тамом кардани филм мувофиқи мақсади филмсозон нест. бинобар ин онҳо ба идея ва консепсияи хуби филм ҷузъиётҳои зиёду нолозимро ворид мекунанд, то ки филм кашол ёбад. дар ин замина миқдори мавсимҳои силсила филмҳо низ зиёд мешавад. меҳнат ва харҷи кам. маъмулан барои сеҳсоли силсила филмҳо дар қиёс бо дигар жанрҳои кинематография маблағи хеле кам сарф мешавад. меҳнати начандон зиёд ва маблағи кам бешак ба сифати силсила филмҳо таъсир мерасонад. мусаллам аст ки бидуни маблағи зарурӣ лоиҳаи хубро офаридан хеле мушкил аст. масалан, барои офаридани як филми хуб то 2-3 сол ва миллионҳо доллар сарф мешавад. аммо силсила филмҳо бошанд дар як сол садҳо қисм ва даҳҳо мавсим наворбардорӣ мешаванд. таҳмили идеология. ин омили асосии ҷиҳати манфии силсила филмҳо мебошад. дар силсила филмҳо маъмулан идеология, фарҳанг, сиёсат, зиндагии иқтисодиву иҷтимоии кишвари истеҳсолкунандаи он барои бинанда таҳмил карда мешавад. мо дар наворҳои гузашта вобаста ба дасткориву тарғибот ҳарф зада будем ва он ҷо муфассал аз таҳмили ғояву тарғибот дар филмҳо гуфта будем. агар он бахшро надидед, ҳатман тамошо кунед. пайванди наворҳо замима карда мешавад.
бинандаи азиз, бо шунидани ин қадар ҷабҳаҳои манфии сериалҳо боз фикр накунед ки онҳо ягон ҷиҳати мусбат надошта бошанд. албатта ки ҳама чиз аз ҷиҳатҳои мусбат ва манфӣ иборат аст. акнун биёед аз бурди сериалҳо ҳарф мезанем. тафсилот. дар қолоби силсила филмҳо тақрибан ҳама чиз аз ҷумла саҳнаҳо ва қиссаҳоро ворид кардан мумкин аст, чун дар сериалҳо вақт ва фазо номаҳдуд аст. ин имкон медиҳад ки созандагони филм ғояҳои худро бо тафсил комил ва васеъ ифода намоянд. вақт. аслан унсури вақт дар тамошои сериалҳо ҷабҳаҳои ҳам мусбат ва ҳам манфӣ дорад. гуфтем ки ҷабҳаи манфиаш ба беҳудагӣ яъне бефоида гузаронидани вақт иртибот дорад. аммо аз сӯи дигар агар вақти холигии зиёд дошта бошеду хуши фикри машғулияти фоиданокро надоред, сериалҳо беҳтарин воситаи вақтгузаронӣ аст. масалан ҳаво дар кӯча номусоид аст ва ё бемор ҳастед, шумо бо тамошои сериал чӣ гуна гузаштани вақтро намефаҳмед. шавқ. дар ҷустуҷӯ ва нигаҳдории бинандагон, созандагони сериалҳо сужаҳо ва ғояҳои шавқоварро фикр карда мебароянд, зеро намехоҳанд ки бинандагонашонро аз даст диҳанд. дар ин ҷода рақобат хеле шадид аст. шояд маҳз барои ҳамин тамошои сериалҳо ин қадар шавқовар аст. устуворӣ дар фикрронӣ. тамошои сериалҳо эҳсоси устувориро тақвият медиҳад. ҳатто агар сериалҳо гоҳо дар вақти муайяни муқаррар шуда пешниҳод нашаванд ҳам, фикри он ки дар хона шуморо қисме аз сериали дӯстдоштаатон интизор аст, инсонро дилгарм сохта рӯҳияашро булида мегардонад. роҳи гурез аз воқеият. бешак сериалҳо касро як муддат аз мушкилоти ҳаётӣ халос месозад. аз сӯи дигар аз зиндагии якранги хеш хаста шуда бошед, шумо метавонед бо қаҳрамонҳои дӯстдоштаатон гуногун рангии дунёро эҳсос намоед. чун шумо шоҳид будед, силсила филмҳо метавонад шуморо 2-3 рӯз аз мушкилот халос намояд ва ё хеле зиёд шуморо гирифтор кунад. албатта ин рӯйхатро идома додан мумкин аст. масалан инсон бо тамошои сериалҳо танбал мешавад ва бисёр нишастан ба бемориҳои фарбеҳшавӣ оварда мерасонад, ё баръакс нерӯ мегираду барои рушди худ истифода мебарад. хулоса аз бурду бохти сериалҳо метавон зиёд гуфт, аммо фикр мекунем ки нуқтаҳои калидиро қайд карда гузаштем. дар интиҳо гуфтанием ки ҳамон сериалҳоро тамошо кунед ки ба шумо хушҳолӣ меоранд ва аз он чизи нав мегиред. силсила филмҳое ки шуморо асабӣ мекунанду баръакс эҳсоси ғамгинӣ медиҳад ва ё чизеро тарғиб мекунад тамошо накунед. масалан сериалҳои бисёрқисмаи туркиву кореягӣ ва ё ҳиндӣ на ҳамеша тавсия дода мешавад. дар дарси баъдӣ вобаста ба мавзӯи киноҳое ки барои рушди инсон кӯмак мекунад ҳарф мезанем. ба шумо комёбии таманнот дорем. то боздид.